Марди дуредгаре буд, ки зани хеле зебое дошт. Подшоҳ маҷзуби зебоии ӯ шуда буд. Аз ҳамин ҷиҳат подшоҳ мехост, ки бо баҳонае мардро аз сари роҳаш дур кунад. Баҳонае тарошид ва ҳукм кард, ки фардо дуредгарро эъдом кунед, яъне ӯро ба қатл расонед. Вақте ин ҳукм содир шуд ва мард яқин кард, ки фардо ҷони худро аз даст медиҳад, он шаб аз фикри зиёд наметавонист бихобад. Ҳамсари ин мард, ки хеле порсову покдоман ва зани бохудо буд, гуфт: «Ба Аллоҳ таваккул кун ва мисли ҳарвақта бихоб, зеро ҳар касе ки ба Аллоҳ таваккул кунад, Аллоҳ барояш кофӣ ва басанда аст. Аллоҳ меҳрубон аст ва дарҳои кушодааш бисьёр аст». Суханони ҳамсараш оромише бар қалбаш эҷод кард ва бо хиёли роҳат хоб кард. Хоҳарони азиз, ибрат бигиред: дар ҳама ҳол барои шавҳаронатон мояи оромиш бошед. Худованд дар Қуръон мефармояд, ки зан мояи оромиш аст. Пас бояд вуҷуди шумо дар канори шавҳаронатон мояи оромиш бошад. Хулоса, вақте субҳ шуд, ногаҳон садои пои сарбозонро шунид. Чеҳрааш дигаргун шуд ва бо таассуф ба ҳамсараш нигоҳ карду бо худ гуфт: «Саддареғо, ки боварат кардам». Бо дасти ларзон дари хонаро боз кард ва дастонашро пеш бурд, то сарбозон занҷираш кунад. Ду сарбоз бо тааҷҷуб гуфтанд: «Подшоҳ мурдааст, аз ту мехоҳем барояш тобуте бисозӣ». Бале, бародарону хоҳарони азиз, ҳар касе ба Аллоҳ таваккул кунад, Аллоҳ барояш басанда ва кофӣ аст. Худованд мефармояд: أستعيذ بالله، ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Яъне ҳар касе ки ба Аллоҳ таваккул кунад, пас ӯ барояш кофӣ ва басанда аст. Пас дар ҳар коре ба Аллоҳ таваккул кунед, яқин дошта бошед, ки Аллоҳ барои мову шумо басанда ва кофӣ аст. Вассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу.